бурда ба дигарон реклама кунем то ки харид кунанд. ва ҳамчунин маҳсулотҳои ин ширкат табобатӣ аст, ба тамоми касалиҳое ки ҳаст фоида мекунад. ширкати оддӣ нест, ширкати бонуфуз шинохта аст. кормандон, дастаашон, гурӯҳшон ҳамаашон инсонҳои хубанд. мегӯянд мисли як оила ҳастем. бо опаи Гулҷаҳон ҳама хел мо суҳбат кардем ки худам низ шавқи зиёд пайдо кардам то ки обуна шавам дар ин ширкат. гулдухтарон, бонувон, нафароне ки дар ҷустуҷӯи коранд, метавонед ки ба гурӯҳи Апаи Гулҷаҳон ба кор биёед. ба шумо корро мефаҳмонанд, меомӯзонанд, ёд медиҳанд, бепул шуморо дар ин ширкат регистратсия мекунанд, кӯмак мекунанд, ёрдам мекунанд ки то ки шумо низ дар ин ширкат кори худро пеш баред, ба зинаҳои баланд расед. кор дар ин ширкат қин нест. касоне ки корам мекунанд, хоҳанд ки даромади иловагӣ дошта бошанд, шумо низ метавонед